салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мерседес бенз аст бародаро, ки солаш 92 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. челе ки мебинем мошин тоза бародаро, задагӣ пустагӣ надора. мато коробка ходовишам созай, техосмотрш ва тонировкаш бош то охири сола муҳлат дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Роғун, наша 36 000 сомон мега. харидори ани боша, савдо ҳам дорад. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти иловагӣ аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро ваз 2114 аст, ки камитар дар пирсидагӣ будан. солаш 2004 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хечибек, объем 1.6 инжектор, коробкаш механикаи, ҳолаташ хубе бародаро. мошин бензини холияй, чӣ хеле гуфтем, мато 1.6 инжектор, кожаний салон. состоянии мошин хубе. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 16 000 сомон мега. харидори ане боша, бо мегам муомила дора. илтимос беҳтар занг назанед. харидори ане боша, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро ваз 2115, солаш 2003 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик. мошин бародаро нарошка камтар кор дора, мотор коробка ходовиш созай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 17 000 сомон мега. бародарон ки харидор ҳастед, барои маълумоти аниқ ба даст овардан, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Kia Rio ҳастай. солаш 2013 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро 100%, задагӣ пустагӣ надора. мато коробка ходовии соз, нахаду, фақат мешини ҳай мекунӣ. 1 сол ҳуҷҷат, 1 сол тонировка. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 75 мега. савдо мешавад назди мошинда. бародарони харидор, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ Daewoo Leganzi ҳастай. солаш 97 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. чӣ хеле ки мебинед бародаро, мошин тоза, краскашам созай, сарапина надора. мато коробка ходовиш беҳтарин, 4 та балоншам состоянии хуб доҳанд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 14 000 сомон мега. харидори ане боша, биёй ай пеш мошина бина мега, савдо мекунем назди мошинда.
касоне ки хайдор ҳастед рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти прав ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Nissan Maxima ҳастед бародаро ки солаш 2002 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 3, коробкаш автомат, ҳолаташ хуб, мошин бародаро 100% кор мекунад, мотор коробка ходовошам созай, 6 моҳ ҳуҷҷат, 6 моҳ тонировка, 4 та баллони нав, гази Евро 4. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 38 мега, хайдори аниқ бошад, савдо ҳам дорад. касоне ки хайдори аниқ ҳастед рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти прав ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамаи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.